сару садоҳо ва ҳангомаҳои нав дар Хужанд гӯё барқ маҳдуд мешавад. Ҳамаги 5 соат барқро шабона хомӯш мекунанд. ин сухани нави ҳангоматалабон на танҳо дар бархе аз маҳалҳо, ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ давр мезанад, ки чунин омадааст. ассалому алайкум пайвандони азиз. аз санаи 10 январи соли 2021 дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ғайр аз шаҳрҳои Душанбе маҳдудкунии қувваи барқ оғоз мегардад. ҷадвали маҳдудкунӣ аз 4 то 10 соат мебошад. дар ҳудуди шаҳри Хужанд бошад то 5 соат хомӯшкунии барқ пешбинӣ шудааст. ин сару садоҳо махсусан дар мавриди хомӯшавии барқ дар байни аҳолии шаҳри Хужанд низ ба чашм расид. намояндаи шабакаи барқии Хужанд Насрулло Усмонов овозаҳо ва маълумотҳоро бар дурӯғ номид. вай гуфт, ки дар шаҳри Хужанд лимит ё худ маҳдудияти барқ ҷорӣ намешавад. то ҳол ягон маълумоти расмӣ оид ба ҷоришавии лимити барқ ба аҳолии шаҳри Хужанд аз ҷониби шабакаҳои барқи тоҷик пешниҳод нашудааст. албатта ки овозҳо ҳаст, лекин асос надорад, барои он ки аз тарафи муроҷиати охирини барқи тоҷик бармеояд, ки барои шаҳрҳои калон ин маҳдудкунӣ гӯё ки ҷорӣ намешавад. ба маълумоти Нумон Дадохоҷаев, мудири шӯъбаи беморони сӯхтаи беморхонаи клиникавии рақами 1, муроҷиати сокинон то давраи ҷорӣ шудани лимит кам ба қайд гирифта шудааст. ҳолатҳои муроҷиати беморон аз ҳисоби сӯхтан бештар маврид аз ҳисоби нодуруз истифодаи пешҳои ба қавли сермасраф ба миён меояд. дар соли 2020 164 ҳолати сӯхта ва 10 ҳолати дигар аз 15 декабр то ба имрӯз ба қайд гирифта шудааст. аллакай дар чанд рӯзи моҳи январ 4 нафар беморон бинобар осиби сӯхта тавассути сандале бистарӣ шуданд. плиткаҳои маслини мегӯем ки қабрга якта дутта ҳам кайфи дост дорем. ҳозир якта меомад беморон хӯрахта ки маслини кифтаги хонашон пажар шудаги сӯхтор омадаги сӯхтаи баданашон кам ва мо якта ин бача хӯратаст 10% ё очаш хӯрахтаст ва 5% бо ин сӯхтаги, лекин роҳи нафсашон сӯхтаги ва аҳам дутғалаи сона алоқади аҳам печкаҳо назла истифода будан накор намона накандиса печкачои ҳам ирански мени сурхсони. лимите ки санаи 5 январ аз ҷониби барқи тоҷик расман эълон шуд аз соати 23 то соати 6 субҳро дар бар мегирад. маҳдудият ба марказҳои маъмурии вилоятҳо ва шаҳрҳои бузург алоқамандӣ надорад. намояндаи шабакаи барқи Хужанд таъкид дошт, ки ба хотири пешгирӣ аз тарафоти нерӯи барқ онро сарфакорона истифода кард. дар мавзеъҳое ки имконияти истифодаи сӯзишвории алтернативӣ яъне ҳизм ва ангишт мавҷуд аст, аз он истифода баранд. дар хонаи истиқоматии ҳавлигӣ албатта ки аз ангишсанг барои хӯрокпазӣ истифода бурдани гази табиӣ ва дигар намудҳои масалан сӯзишворие ки барои алтернатива мебошанд, барои кам намудани сарфи энергии барқ истифода кардан бисёр муҳим аст. маҳдудияти барқ бозори ангештро тасвонд. сокинон барои гарм намудани хона аз ангешт истифода карданд. ба маълумоти Мирзо Ёқуб Баҳодуров, фурӯшандаи ангештсанг, чанд рӯз қабл нархи ин манбаи гармедаҳӣ аз 1.55 дирам то ба 1.60 дирам мерасид. ҳоло бошад ин ба 1.80-85 дирам расидааст. дар муқоиса ба чанд моҳи пештара бошад нархи ангешт қариб 30-40 дирам боло рафтааст. нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта бошад 50 дирам фарқият дорад. соҳибкороне ки ба хариду фурӯши ангешт машғуланд мегӯянд, ки ангешт аз ҷумҳурии Қирғизистон ворид мегардад ва баландшавии он ба қурби ҳамсоя кишвар вобастагӣ дорад. бузургшои Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Аюбов ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.